салом кадбонувони азиз, посух ба суоли шумо ки дар вақти пухтани кексҳо кекс ба қолаб мечаспад ва ё аз қолаб онро баровардан душвор аст. барои ин кор ман як маҳлул тайёр мекунам. 50 грамм маска ва 50 грамм равғани растаниро мегирему об мекунем. акнун ба он як қошоқи ғизохӯрӣ, қошоқи пур орд илова мекунем ва хуб омехта мекунем. яъне мисли анамин хамири блинчик хуб омехта мекунем. яъне ғафсияш бояд анамин қадар бошад. анамин чӣ гуна ки дар навор мебинед, ғафсияш бояд анамин гуна бошад. ва пеш аз пухтани кекс ба анамин қолаби кекс амин маҳлулро мемолем бо анамин тарзе ки мебинед ва дигар худо хоҳад тагаш намегирад. зиёдатии анамин маҳлулро то 1 моҳ дар яхчол нигоҳ доштан мумкин аст. ин барои 4-5 бори дигар ҳам мерасад, ҳатто бештар ва 1 моҳ меистад.